аз рӯзе ки коронавирус дар ватани мо доман паҳн намудааст, аҳолӣ ба истеъмоли меваву сабзавотҳои гуногун рӯй овардаанд. мева ва сабзавот дар самти солимии инсонҳо нақши калон дорад. ҳар нафаре ки мева ё сабзавоти тару тозаро истеъмол мекунад, организмаш аз витаминҳои зиёд бой мегардад. тавсияи духтурони соҳибтаҷриба дар ин раванд бесабаб нест. тобистон мавсими меваю сабзавоти тару тоза ҳаст. мо мардуми Тоҷикистон аз ин маводҳо бисёр бой ҳастем ва барои баррасӣ кардани витаминҳо бояд бештар аз ин маҳсулотҳо истифода барем. ман ҳамчун духтури умумӣ барои саломатии шумо ин намуди меваҳоро тавсия дода метавонам. русо мегӯянд ягоды, мо мегӯем як намуд дудҳое ки дар мавсими тобистон дар Тоҷикистон бисёр ҳастанд ва метавонед ба осонӣ онҳоро дарёфт кунед, ба монанди кулфи най ё ин ки мо мегӯем тути фаранги, ежевика ё мо мегӯем мармунҷак, смородина. ин ҳама намуди маводҳои тутӣ, инчунин шоҳтут, тути сафед бисёр ҳастанд аз витамини С ва инчунин антиоксидантҳое ки барои ҷавон будан, барои хунро тунук кардан бисёр духтурон тавсия медиҳанд истифода баред. من هر روز تربوز میگیرم، خربوز میگیرم، بعد بسیار وقتا شفتالو میگیرم، سیب میگیرم. هم میوه‌ای که مثال این زمان می گفته شما که ارگانیسم طلب میکنه، اما رو میخریم. میوه ها را بسیار هم شفتالو را، سیب، گیلوسا، زردالو را، باز با بسیارتر با انگور را میگیرم. با مثال تربوز، خربوزه، همین میوه‌ای که خیلی که ایمنیته تا بلند میکنه. фоиданокиш зиёдтай бе ягон зарар, бе ягон чаймра харидорӣ мекунад. аз ҳама зиёдтар ба фикри ман ки тамоми мардуми Тоҷикистон зиёдтар тарбузро истифода мебаранд. аз сабзавотҳо ман гуфта метавонам ҷои якумро ғолибанда ин помидор аст, томат аст. бисёр хуб мешуд агар ки мо зверобойро на фақат барои зимистон тайёр кунем ва ҳамчун барои хӯрокаи ҳаррӯза бо каме аз сир ё ин ки чеснок дар маводи ҳаррӯза дар ҳар як хӯроки нисфирӯзӣ ва бегоҳӣ ҳамчун салат зиёд истифода барем. он барои тоза кардани ҷигар, он барои беҳбудии ёфтани органҳои ҳозима бисёр чизи хуб аст. ин шабу рӯз дар давраи коронавирус мардум бештар кадом сабзавотҳоро аз шумо харидорӣ мекунанд? помидор, бодринг, зелень, бисёртар харид мекунем. яке аз эпидемияҳои шадид рафсудааст дар тамоми дунё, эпидемияи COVID-19 ва аллакай ҳамаи мо хабардор ҳастем ки яке аз оризаҳои ҳамин беморӣ ин ғафшавии хун ва мураккаб гаштани гардиши хун дар узвҳои дарунӣ мегардад. бисёри беморон шикоят мекунанд ки бисёр вақт беҳол ҳастанд, карахтии дасту пойҳо, дарди сар доранд ва яке аз тавсияҳое ки мо ба онҳо дода метавонем дар хӯроки ҳаррӯза бештар истифода бурдани, ман уже такрор мешавам, тутҳо ҳатман онҳо бисёр вақт барои тунукшавии хун роли калонро бозӣ мекунанд. ҳатман истифода бурдани сабзавот ба монанди помидору бодринг. лекин мардуми мо каме истифодаи ин сабзавотро дуруст истифода намебаранд.
сабзавотро мо бештар фақат бо хӯрок истифода мебарем. Ҳангоми беморӣ сабзавот метавонад ҳамчун як меъёри хӯрок истифода бурда шавад ва барои бемороне ки сари ҷо ҳастанд ё ин ки хӯрокро 3 бор зур истифода бурда наметавонанд, бояд мунтазам ҳар 2 соат ягон намуди ё мева ё сабзавотро мунтазам қабул кунанд. барои бемороне ки баъди бемории ковид ҷигарашон хастагӣ дорад, бисёртар мо афшураи сабзӣ, афшураи лаблабу ва инчунин афшураи помидор, томатро тавсия медиҳем. Барои одамоне ки гардиши хунашон дар пою, дар дастҳояшон ва сарашон дардашон зиёдтар аст, тавсияи меваҳое ки дар он витамини С зиёд аст, онҳоро истифода мебарем. Он киви, апелсин, мандарин дар мамлакатҳои мо кам ҳам бошад, тутҳоро истифода баред. Ежевика ҳозир дар ҳама ҷо аст. Малина то ин вақт бисёр буд. Каме дертар смородина ё ин чизҳо пайдо мешаванд. Истифода баред. бовар кунед ки 150 грамм ҳар рӯз истифодаи ин намуд меваҳо бар фоидаи организми шумо мешавад.